ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз мо қарор дорем дар бозори Карвон нулевои Дарвоза то ахирамиин ҳамин дами чизо ҳастанд. касе ки дар канал обуна шидагӣ набоша марҳамат обуна шавед. имрӯз мо барои ламиражои 180 сомона 200 сомона ки дизайн задагиян сангдорам бо вишифкадоршам ҳастай маълумот дитем барои навинкош шумо тамошо кунед. лайк ман касе ки подписаться карда нест подписаться кунед. марҳамат тамошо кунед. фикротонро дар комментария бинависед. ман комментарияи шуморо мехонам ба ҳамаи комментарияи шумо ҷавоб менависам. навиё ламиражои 200 сомона и вишифка дора ранг задаги нест. яхеш ранги ҳами вишифкавори ранг задаги фикр мекунӣ ки чия ё оригинали тозаш наршон 200 сомон гарантия қатъия ё хеле агар одаме ки нафаҳма ай помбал фарқшон намекунад. барои чибаки ҳамира мегиранд 200 сомонӣ мебаранд бо дар ӯ тарафи бозор ҳамиёра 300 сомӣ 350 сомонӣ мефурӯшанд помбал куфта мефурӯшанд. барои ҳамин шумо аҳамият бидиҳед ки шуморо фреб накунанд ки ҳамин ламиража шумо нархи 350 сом қатъи бихаред. ин ламиражои новинка вишифкадор нархошон 200 сомон либосаш 8-9 расетка дора. ин 200 сомон нархошам намемонем. ҳар якташ расеткаи хича дора. ин вишифка доранд. я хеле одамо лавдоманӣ ҳам меган. поёношон вишифка дора. 100% бо болошонам хеле вишифка галошон вишифка қайзагия бисёрша. ана ера ҷура 7 намуд дора. айнами инаи галиш дига ҳайбо ина присад дига кунед шумо инаи галиш дига ана и бо вообще галиш дига ҳай инаи галиш бо вообще вишифкаи тоза задаги дигаи ина анами королевскиш анамияй 200 сомон анамира агар касе ки харидорӣ кунад беҳад зурай чибаки беҳад качества зурай ҳам ғафсай ҳам якм сортай. ина бибинед шумо аҳамият бидиҳед ки ҳамин чизи зур маълум ай обши. анамира ман дидам 350 сомон як тарафи бозор да савдо кардистан дар бари помбалхо мондагӣ. баъд омадам ира дидам разницашона дидам ки 100% амвай дар бари помбалхо фурӯхтаест 350 сомон амира. ина лавдоманӣ вишифка гилшам необичняй нахе ранги чиворияй. барои ҳамин шумо хушро аҳамият ин вақти хариданда ки инами ламиражорам баъзан вақт помбал гуфта савдо мекунанд. ина ё ҳамаи цветош ҳастанд. иё ҳам нархшон 200 сомонӣ не ки ба ӯ королевский намебироянд ба ӯ вишифкаое ки ози пеш нишон додум ё дар назари ман метава ё ки чи ки вая бисёр харидистанд. ҳамин чизи хушро сразу мехаранд куне ки ҳамуда уже як тупш тамом шида пеши мо. ҳам королевскиша номаш королевския ана ё хай 200 сомон хай ҳар кас бо вукуси хича дора. инҷа бо ҳарфош навиштагиёша инҷа доллар ҳастай бо гучиш ҳастай сурати доллар кардагӣ. ҳар каси бо доллар парастай иёша мегирад. баъд заишта ай сангша мекунад. ина ёш бо чи задагиян дизайнер задагиян. дизайнер задагиян нами гилошта полни нигина задагиян. ай да ҳамиҷада 20 расветка дорам. 20 расветка ҳастай 20 намудаш ҳастай. як маънои расветкаш рангшам ҳастай ҷао ҳам тарзи ороишоти гилошам ҳастай. инаҷада беҳад фасон хушрӯ виброш бисёрай. марҳамат бибинед шумо 200 сомон нархошон чанд намудаш ҳастай. баъзе вақт як гилша як одам мезанад тамом дига бозор намеоямура ам як одам да мешава. ранги маслиҳат кардаги бори як гилша як кас мезанад бо як гили дигаша як кас мезанад ҳеҷ каса наметава савдо карда мешинад. ареаму баъд нарх намеғалта. агар ҳар кас ки бизана ами гилора
бо нақ мумкин е поён фуромаданаш. Ина баъди ай сезон рафтан ина ки иё бо мо дада шидан харидоран. Ана иё ҳастан ламиражои гофра мегӯянд. Ламиражои гофра хеле мубайншон хеле як чиқрак дора ранги чиворӣ. Ина нигар бинед ай пеш ман нишон метавам. Ина кантарак ҷубора гӯри раҳ доранд. Инҷа расветкош як 20 намуд расветка ҳаста, 20 намуд ранг дора. касе ки хоҳишмандаи даставка мепурса, марамал мо даставка дорем. ба тамоми ҷо шумо тамошо кунед. ана бо фикротона дар комментария бинависен. ман ҳамаи комментарияи шуморо мехонам, ҷавоб менависам. касе ки дар канал нав меҳмонай подписатсия кунад. ина инҷа ду намуд гофра ҳастай. якташ рыждай, ина хеле чиқрак надора. ина иш чиқрак дора. ана як ина ён иё прамоян хеле рыждан. ҳам ягон чи надоран. ана ҳамиё расветкош ҳаста. 20 намуд расветкае. хай бинандагони азиз, то видеоҳои оянда сарбаланд бошед, дар паноҳи худованд бошед. То видеоҳои оянда.